Маҳбуба Дилшодова, зодаи амин деҳоти Панҷоб, рӯзи 15 сентябр ҷиянма ба мактаб бурда. Даромам маълис буда маълис дар маълимо зулафо дар ҳабес пиргашт сабдан дар нани чиш ҳамаша ҷамъ кардам, гуфтум мактаб да буду дастинфотон бидроем бишинем. Дидам ки гӯш намекунад, сабун намебарад, ҷавала сар намешавад. Уҷа маълис рафтеса, гуфтум хат кунам. Бишинем гуфтум, гӯшум накунам, гуфтум бишинем ки мезанам тум. Гуфтум ама намхелӣ кунем. Ҳамаш хамтарӣ кардам, хат кардам истодам. Баъд гуфтум не, хуб неста, то маълис буд шудан, гуфтум ҳамхелӣ бестам. Баъд дигар ай кори кардем пушаймонам, дигар наметавонам ин корро аст. Манам тари хап кунем бестем. Як овозат бибарам мекушмам. Медонӣ? Иҷа биё то, ту иҷа биё. Чӣ ба дер омад? Бидар тез дар ҷой бишӣ. Ан наво мах мекунӣ. Бидар ҷой да бишӣ. Куҷо? Хап. Мах тез. Давай, сумка тамон ан наво бука. Ово сабр. Сумка та буги айда чи. То муаллима омадана сарта мах ка. То муаллима омаданам хеле месен як тагар ҳами калатам баровардинам қати мекушам то. Фаҳмидӣ? Да гӯшо такар мекунам, не мехонанд, не маймбозӣ каместа. Иҷа. Иҷа. Я бурда калата бирорӣ мекушам.